ба аҳли эҷод смс паёмак мефиристанд ва тавассути зангҳо мардуми тоҷикистонро ба ҷашни байналмилалии Наврӯз табрику таҳният мегӯянд. Сокини ноҳияи Файзобод Солиҳова Шарафмо иброз доштааст, ки айни ҳол ман пахши мустақимро тамошо дорам. Аз пешниҳоди суруду таронаҳо ва гузоришҳо аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат хеле шод гаштам. Ба ҳамаи ҳамватанон ҷашни Наврӯзи оламафрӯзро муборак мегӯям. хуб, инҷо бо ҳамин мазмун Исматло аз ноҳияи Ҷайҳун мехоҳад бибиҳояш Хайринисо ва Ситораро бо ҷашни Наврӯз шодбош бигӯяд. ҳамзамон Алихон аз ноҳияи Балҷувон фарзандонашро ки дар имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат ҳастанд, бо ҷашни зебои Наврӯз шодбош мегӯянд. ҳамзамон Ҷурабек Ғайрузода аз ноҳияи Варзоб тамоми мардуми сарбаланди Тоҷикистонро бо Наврӯзи ҷаҳонӣ шодбош гуфтанд. ва ин лаҳзаҳо боз ҳам меҳмонони дигар ба студияи мо ташриф овардан. қабл аз ҳама онҳоро барои шумо бинандагони азиз муаррифӣ менамоем. Абдулло Саидхоҷаев, котиби генералии Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон, Хуршед Ибайдуллоев, сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон, ҳамзамон варзишгар Сомон Аламов. шуморо хушомадед мегӯем. Пеш аз ҳама ҷашни байналмилалии Наврӯз бароятон муборак бошад. ва ҳамагон медонем, ки чун Наврӯз наздик мешавад бо омадани фасли зебои баҳор, бештари ҷавонпаҳлавонон, махсусан ҷавонписарон омодагӣ мегиранд барои иштирок намудан дар чорабиниҳои гуногуни варзишӣ. ва яке аз варзиши хело ҳам маъмуле, ки махсусан дар ҷашни Наврӯз барпо мегардад дар саросари Тоҷикистон, ин албатта гӯштингирӣ аст. бале, гӯштингирӣ варзиши суннатии мо тоҷикон мебошад ва мо ифтихор мекунем, ки бо талошу иқдомҳои наҷиби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ин варзиши суннатии мо тоҷикон мақоми байналмилалӣ гирифт ва имрӯз дар беш аз 60 давлати ҷаҳон намояндагиҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо ташкил гардидааст ва алоқамандони ин намуди варзиш дар рӯи ҷаҳон беш аз пеш зиёд мегардад ва боиси ифтихору сарфарозӣ аст, ки нахустин чемпионати ҷаҳон дар пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри Душанбе соли гузашта баргузор гардид, ки пеш аз ҳама шаҳодат аз рушди ин навъи варзиш, таваҷҷӯҳ ба ин намуди варзиш медиҳад. Дар оғози суҳбат мехостем дар робита ба баргузории чанд мусобиқае, ки таи муддати як моҳи охир мо дар гӯшаву канори Тоҷикистони соҳиби истиқлол мушоҳида намудем, аз ҷумла дар шаҳри Панҷакен, ки чанд рӯз қабл мусобиқаи бошукӯҳ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз баргузор гардид. мусобиқаи гӯштингирӣ чанде аз андешаҳои худро иброз медоштед ва барои тамошобинон чанд маълумот медодед. аввалан салому дуруд ва табрикоти баҳории худро ба кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон ва ба кулли мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз марз омади Наврӯзи оламафрӯзро табрик муборак гуфта ва ба ҳама дар ин фасли баҳор як хушҳолӣ хоҳонам. ва хеле ки мегӯянд гӯштин ин қиссаву афсона нест, баҳри мо озодагон бегона нест. албатта гӯштини миллии аҷдодии мо зиёда аз 5-6 ҳазор сол таърих дорад ва хушбахтона мо тавонистем аввалин чемпионати ҷаҳонро соли гузашта баргузор намоем ва соли 2023 тавонистем аввалин чемпионати Осиёро баргузор кардем ва дар соли ҷорӣ бошад аллакай мо тавонистем як мусобиқаи сатҳи байналмилалиро баргузор кунем дар шаҳри Панҷакент бо иштироки 5 давлати хориҷӣ ва боз дар нақша ҳаст, ки дар хиди ҳамин моҳ дар Истаравшан мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ бо иштироки давлатҳои хориҷӣ, дар моҳи апрел бошад ҷоми муҳтарам раиси шаҳри Душанбе бо зиёда аз 35 давлати хориҷӣ баргузор карда шавад. аз рӯи нақша чорабиниҳои Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар нақша зиёда аз 20 мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ дар нақша сабт шудааст.
خانم یوسف یک چیز باعث افتخار ما بوده میتواند که در زمان صاحب استقلالی با توجه و دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان در تمام شهر و نواحی کشور اینقدر امکانیت‌های خوب فراهم آورده شده است برای مشغول شدن به دلخواه نمودی ورزش و این البته امکانیت می‌دهد که هم جوان دختران هم جوان پسران در دلخواه نمودی ورزش مشق نمایند، تمرین نمایند و غالبیت را به دست دارند. چند سخن دیگر می‌گفتید؟ البته با دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی محترم امام علی رحمان امسال در تمام شهر و ناحیه‌ها مسابقه‌های گشتنی ملی گشتنگیری برگزار می‌گردد بین بانوان و مردان. البته در وزن‌های خود بانوان مخصوص و مردان مخصوص برآمد می‌کنند که همه اینها با شاهجایزه‌ها و مکافات‌های پولی و مالی تقدیم کرده می‌شود. مخصوص در ولایت مختار کوهستانی بدخشان صحنه 21-22 از 5 کشور خارجی و جمهوری تاجیکستان مسابقه برگزار می‌گردد که در آنجا شاهجایزه اتومبیل و خلدینی که گاو دیگر تحفه‌های ارزشمند که تقدیم به بانوان و مردم جدا کرده شده است. اگر خطا نکنم در سال 2023 وقتی نخستین چمپیونات آسیایی و گشتنگیری در شهر دوشنبه برگزار گردید ورزشکاران تاجیک سزاوار 14 مدال از جمله 7 مدال طلا گردیده بودند و دستاوردها در نخستین چمپیونات جهان اوید و گشتنگیری نیز دستاوردهای دسته منتخب تاجیکستان بسیار هم نظررس بود و از روی حساب‌های دستوی دسته تاجیکستان مقام اول رو کسب نموده بود. دستاوردها در سال 2025 که ما الکی در 3 ماهی سال 2025 رو سپری میکنیم و چندین مسابقه ها برگزار شدند در کدام سطح هست چی دستاوردها دسته منتخب دست آورد و آمادگی ها برای اشتراک در مسابقه های در پیش ایستاده چگونه است؟ اولا سلام به تماشابینان شبکه تاجیکستان و نوروز بین المللی و از فرصت مناسب استفاده برده با کلی تاجیکان و تاجیکانی روی دنیا مبارکباد میگویم و سال 2025 ما طبق نقشه چاره‌بینی های کمیته کار با جوانان و فدراسیون گشتنگیری کمیته کار با جوانان و ورزش و فدراسیون گشتنگیری جمهوری تاجیکستان چمپیونات جمهوری تاجیکستان رو در ماه فوریه برگزار کردیم و از آن دسته منتخب تیم منتخب رو معین کردیم که جای یکم دوم سوم گرفته با اعضای تیم منتخب شدند و در نخستین مسابقه بین المللی در شهر پنجکین ولایت سوق که برگزار گردید 4 وزن پسران و 1 وزن بانوان بودند. دسته مکمل که در چمپیونات جمهوری تاجیکستان با اعضا شده بودند با شهر پنجکین سفربر کردیم و در این مسابقه صاحب 11 مدال شدیم و تیم منتخب جمهوری تاجیکستان هم در این مسابقه خوب درخشید و مدال های زیادی چاره‌بینی را به دست آوردند و در خود امروز که ورزشکاران تیم منتخب در راه سفر به ولایت بدخشان شهر خارق دارند که نوروز بین المللی ولایتی در شهر خارق برگزار می‌گردد. در اونجا هم تیم منتخب سفربر شده است، پگاه وزن کشی دارند و روز دیگر با اشتراک هم 5 دولتی که در شهر پنجکین اشتراک کردند مسابقه برگزار می‌گردد و آمادگی تیم منتخب در حالت خوب است و بعداً سنه 25 26 و 27 در شهر استرافشان ولایت سوق دسته منتخب با دیگر وزنهایی که در شهر خاروق در شهر پنجکین نبودند آنها از جانب فدراسیون گشتنگیری که با همکاری کمیته کار با جوانان و بارز نظم جمهوری تاجیکستان نظامنامه آن به چاپ رسیده است و دیگر وزنهایی که در این چاره‌بینی نبودند سفربر کرده می شود و آمادگی تیم منتخب خوب است. برای آن خوب است که امروز شرایط مشق و تمرین در سراسر جمهوری فراهم است. تنها مشق و تمرین در کار و در سطح مسابقه‌های بین المللی شرف جمهوری تاجیکستان را بلند برداشتن در کار. تمام مشق و تمرین است. سامان دستاوردها چگونه است؟ اولا سلام خود را به تماشابینان تلویزیون تاجیکستان میرسانم که عید نوروز به همه مبارک باشد
дастовардод дар ҳамин сол бори дуюм мешавад ки дар мусобиқаи ҷумҳурии тоҷикистон чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон сазовори медали тилло гаштем ва аз пеш мусобиқа дорем дар шаҳри Истарафшан, мусобиқаи байналмилалӣ ки мешавад рӯзи 26 ва 27 мо дар он ҷо иштирок мекунем ва парчами худамонро боло мебардорем. Ташаккури зиёд. 11 медал дар мусобиқаи байналмилалие ки дар шаҳри Панҷакен бо иштироки варзишгарон аз 5 давлат баргузор гардид. Ин пеш аз ҳама далели омодагиҳои хуби дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ аст ва мо бовар дорем ки дар оянда низ дар дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ дастовардҳо чунин афзун мегарданд. дар ҳамин қисмати барнома суҳбат тамошобинони иззатманд суруде дар иҷрои ҳунарманди ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Марҷона Раҷабова манзур мешавад ва пас он боз ҳам суҳбати мо идома меёбад. سری راهی تو بچه در شب مهتاب میاد پایانی حولی و باغ بر لبکی آب میاد جامعه به قسم و تاقی چارگل بسرد آه بسرد سوی صحرا می روی گرفته تیغ و تبرو گرفته تیغ و تبرو مکی تا آمدنت خانه را جارو میزنم خدا را زاره دارم دیهد براری سفرت خدا را زاره دارم دیهد براری سفرت بچه قشلاقی جسور و با علم و هنر بچه قشلاقی جسور و با علم و هنر بیا پیمان بنده ما بشویم جان و جگر بیا پیمان بنده ما بشویم جان و جگر ای برای تو بچه سر تا پا گل پوش کنم سرخی و اسم زنم گوشواره در گوش کنم سری هر می جای خود قطره هایی توش کنم به قدم چی تو چکن اطلستم پوش کنم به قدم چی تو چکن اطلستم پوش کنم تا که عاشقم شوی خودت دیوانه کنی ای برای دیدنم
бисёри сипос ва тамошобинони иззатманд бори дигар ёдовар мешавем ки тавассути рақамҳои дар экран буда аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат сокинони ҷумҳурӣ бисёр паёмакҳо фиристоданд ба унвони барномаи Наврӯзи Тоҷикистон. Инҷо нафаре навиштааст ки мехоҳам тамоми мардуми Тоҷикистонро ва тоҷикони рӯи дунёро ба ҷашни байналмилалии Наврӯз табрик гӯям. Аз шаҳри Левакан дидора. Ҳамчунин нафари дигар навиштааст ки аввалан аз номи худам тамоми ҳамватанонро ба Наврӯз табрик гуфта мехоҳам мисраъҳои зеринро аз номи ман ба кулли тамошобинон қироат намоед. Наврӯз биё ки интизорем туро, ҳар дам дили нигаронем туро. Муминова Меҳринисо аз ноҳияи Рашт чунин навиштааст. хуб, албатта ҳар як тамошобини барномаи мустақими Наврӯзи Тоҷикистон кӯшиш менамояд ва мақсад дорад ки наздикони худро бо истифода аз ин фурсат шодбош бигӯяд, зеро Наврӯз ҷашнест ки қабл аз ҳама бояд ҳамдигарро хелоҳам гарм истиқбол бигирем ва шодбош бигӯем бо суханони воқеан ҳам меҳрбор. Аҳлиддин Давлатов аз шаҳри Ҳисор бародараш Наврӯзбекро бо ин рӯзи накӯ шодбош гуфтанд. Мадина аз шаҳри Душанбе мехоҳад бародарашро дар ин рӯз табрик бигӯяд. Ҳамзамон Таманно аз шаҳри Душанбе тамоми сокинони Тоҷикистонро бо Наврӯзи Хуҷастапай шодбош гуфтанд. шумо низ метавонед тамошобинони иззатманд тавассути рақамҳои дар экран буда ба унвони барномаи Наврӯзи Тоҷикистон паёмҳои табрики худ ва таманниётҳои неки худро барои наздикону пайвандон, барои ҳамватанон ирсол карда бошед ва мо бо даст додани имкон он табрикоти шуморо пешниҳод менамоем, ба сами тамошобинон мерасонем. Суҳбатро идома медиҳем. Дар хусуси иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз намуди гӯштингирӣ чанде сухан кардем. Имсол омодагиҳо ба чемпионати ҷаҳон ё ин ки дигар мусобиқаҳое ки дар хориҷи мамлакат аз рӯи ин намуди варзиш мешавад, дар кадом сатҳ қарор дорад ва то кадом андоза мо бо боварӣ метавонем гӯем ки варзишгарони тоҷик дар дигар мусобиқаҳо низ чунин нишондиҳандаҳои назаррасро ба даст меоранд ва шарафи миллату давлати худро дар арсаи байналмилалӣ тавассути пирӯзӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳимоя мекунанд. чиқаде ки қаблан ҳам гуфтем, аз рӯи нақшачорабиниҳои Федератсияи ҷаҳонии гӯштингирӣ ва Федератсияи дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи Корбоҷавонон аз 20 мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ки 6 мусобиқаи онро мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар бар мегирад. Албатта ки мо якташ баргузор гардид ва 5таи он, якеш ҷоми муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ва ҷоми муҳтарам ҷаноби олӣ ва дуюмин чемпионати Осиё оид ба гӯштингирӣ мебошад ки берун аз ҷумҳурӣ баргузор карда мешавад дар хориҷ аз рӯи нақша дар Арабистони Саудӣ. фикр мекунам тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи баргузории чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон маълум гардид ки чеҳраҳои нав, чеҳраҳои қавӣ ва чеҳраҳои яъне ки паҳлавонои номии ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои тими мунтахаб шуданд. Албатта ба чашм мерасид ки паҳлавонон омодагии хуб доранд ва дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ гуфта метавонем ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро парафшон мегардонанд. дар нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар шаҳри Душанбе мо ҳузури зиёд намояндагиҳои федератсияҳои гӯштингириро дар давлатҳои алоҳида мушоҳида намудем ва худи мо шоҳид будем ки намоянда аз Шри-Ланка бо як эҳсоси бисёр ҳам хуб иброз медорад ки мо аз рӯи варзиши намуди гӯштингирӣ дар Шри-Ланка аллакай намояндагӣ таъсис додаем ва дар ин намояндагӣ аз рӯи ин намуди варзиши суннатии тоҷикон гӯштингирӣ варзишгаронро дар сатҳи касбӣ омода менамоем ва ҳамин тадбирандешиҳои пайвастаи ҷониби Тоҷикистон ва Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ буд ки имрӯз мо дар нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ тавонистем ки ҳузур пайдо карда бошем. Аз
омодагиҳо ё ин ки ташкили дигар намояндагиҳо дар давлатҳои алоҳида чанд сухан мегуфтед? البته چیزی که ما میدونیم پرزیدنت فخری کشتنگیری پرزیدنت فدراسیون جهانی یعنی که افتخاری محترم پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم رحمان میباشد. اما با دستگیری های حکومت جمهوری تاجیکستان با دستگیری همیشگی محترم رئیس شهر دوشنبه بود که توانستیم در اولین چمپیونات جهان زیاده از 63 دولت جهان رو یعنی که تکلیف نمودیم و چمپیونات برگزار نمودیم. این زمان فدراسیون جهانی کشتنگیری توانست که در 65 دولت جهان فدراسیون تأسیس دهد و 35 دولت جهان ما رو همچون فدراسیون با اجازت کمیته ملی المپی علاقه قبول کرده است. 18 تا آن در دولت‌های اروپا و باقی مانده در دولت‌های آسیا و دو دولت دیگر در قاره آفریقا ما رو همچون فدراسیون بین المللی یعنی که با مکتوبی کمیته یعنی که رسما قبول کرده است و فدراسیون بین المللی کشتنگیری کوشش کرده است که تا سال 2026 زیاده از 35 دولت در دولت‌های آسیا فدراسیون تأسیس کنیم یعنی که رسما قبول کنند با مکتوبی کمیته المپی و باقی مانده در دولت‌های اروپا هرچی زودتر باید ما فدراسیون تأسیس کنیم. به خاطر چی در دولت‌های آسیا ما کوشش کرده ایستادیم که زیادتر دولت قبول کنیم وارد شدن به بازی‌های آسیایی. اولین کوشش فدراسیون بین‌المللی باشد که ما هرچی زودتر باید وارد بازی‌های آسیایی گردیم. بعداً بعد به بازی‌های اروپایی و بازی‌های اسلامی و دیگر که از روی طبقه می‌رود. اگر раванди мусобиқаҳо роҳандозии мусобиқаҳо ҳамин гуна ҷараён гирифтан гирад албатта итминон дорем ки ҳавасмандӣ аз рӯи мусобиқа аз рӯи семинарҳо аз рӯи машқҳои дасттарҷамона мо метавонем онҳоро ба ин намуди варзиши миллии аҷдодии худ ҷалб намоем онҳо дар давлатҳои худ федератсия таъсис дода ин намуди миллии моро рушд диҳанд. албатта ин имконият ва шароитҳои хубе ки барои муаррифӣ намудани намудҳои гуногуни варзиш ҳамзамон иштирок намудани варзишгарони тоҷикистон дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳар як варзишгари моро рӯҳия мебахшад. онҳо низ бо қалби саршор аз меҳру муҳаббат нисбат ба ватани хеш дар ин гуна чорабиниҳои хело ҳам сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзанд ва номи тоҷикистонро боло мебардоранд. ин ҳама бозгӯи он аст ки имрӯз ҷавонони саодатманди тоҷик аз ҷониби давлату ҳукумати тоҷикистон хоса президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамаҷониба дастгирӣ меёбанд ва ин қишри фаъоли ҷомеа бо истифода аз имконияти мавҷуда дар пешбурди соҳаҳои мухталифи ҷомеа саҳм мегузоранд ва ҳамзамон тоҷикистони муқаддасу соҳиби истиқлолро дар арсаи байналмилалӣ шоиста муаррифӣ мекунанд. хуб ташаккур мегӯем барои иштирок барои ибрози андешаҳо ва ин лаҳзаҳо имконият аст ки гузориши ҳамкорамон абдуваҳоби абдусатторро аз ноҳияи спитамен бо ҳам тамошо намоем. марҳамат. мантиқу фалсафа ва моҳияту ҳикмати наврӯз аз донишу хират меҳру муҳаббат сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда дар тӯли ҳазорсолаҳо барои мардуми мо ҳамчун омили ҳастисозу муттаҳидкунанда хизмат кардааст. зеро ин ҷашн ба қалби хурду бузург суруру шодӣ мебахшад, тамоми афроди ҷомеаро сарҷам месозад ва кулли мардумро ба дӯстиву самимият ва меҳру муҳаббати инсонӣ нисбат ба ҳамдигар фаро мехонад. наврӯз ҳамчун ҷашни қадимаи миллати тамаддунофару фарҳангсолори тоҷик ки таърихи беш аз 6000 сола дорад дар ноҳияи спитамен бо риояи расму оин ва суннатҳои некаш ҳамасола бо шукӯҳу ҷалоли хос таҷлил карда мешавад. имсол ҳам дар 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи спитамен мардум дар базмгоҳҳо ҷамъ омада наврӯзро ҳамчун сари сол яъне айёми баробаршавии шабу рӯз эҳёи табиат оғози кишту кор ибтидои корҳои саҳроӣ ва фаъолияти кишоварзон таҷлил менамоянд.
имсол ба истиқболи наврӯзи оламафрӯз назди қасри фарҳанги деҳоти куруш ба таври идона оро ёфта, сокинон бо оростани хони идона ба намоиш гузоштани таомҳои миллии мардуми тоҷик, пешкаш кардани дастранҷи ҳунармандони чирадаст ва ташкили мусобиқаю бозиҳои варзишӣ ин маконро ба базмгоҳи ҳақиқӣ табдил доданд. расму оинҳои наврӯзии сокинони ноҳияи Спитамени вилояти Суғд хусусиятҳои хоси тарихиро доро аст. суманакпазию таронаҳои наврӯзисароии занону духтарон, гулгардонӣ, ороиши дастурхони идона бо ҳафтсину ҳафтчин, баргузории мусобиқоти гуногуни варзишӣ аз қабили гӯштингирӣ, капҷангу хурусҷанг, тухмбозӣ, байтбараку аскиягӯӣ, бодбаракпарронӣ, чиллакбозӣ ва амсоли инҳо зеббахши чорабиниҳои наврӯзии мардуми ноҳия маҳсуб меёбанд. таҷлили бошукӯҳи наврӯз ва ба таври шоиста муаррифӣ намудани расму оинҳои миллӣ дар ноҳияи Спитамен шаҳодат аз он аст, ки дар замони соҳибистиқлолӣ мардуми тоҷик на танҳо ҷашну оинҳои бостониро эҳё намуд, балки онҳоро ҳамчун падидаҳои дорои аҳамият ва арзиши умумибашарӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоиста муаррифӣ кард. имрӯз дар тамоми кӯчаҳо, маҳаллаҳо, марказҳои деҳот мардум ба ҳам омадаанд. мардум наврӯзро истиқбол мегиранд, ҳамдигарро муборакбодӣ менамоянд. воқеан наврӯз ин ҷашни ободӣ аст, ҷашни озодагӣ аст, ҷашни инсондӯстӣ аст, ба ҳамоварандаи мардумон аст, ҷашни бузурги ниёгони мо аст, ки ҳанӯз 6000 сол пеш дар аҳди ҳукмронии шоҳ Ҷамшед арзи вуҷуд дошт ва маҳз бо талошҳои пайгирона, бо заҳматҳои пешвои муаззаму маҳбуби миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯзи мо наврӯзи ҷаҳонӣ гардид ва имрӯз дар дигар минтақаҳои дунё низ наврӯзро таҷлил мекунанд ва бо забони нови тоҷикӣ якдигарро табрик менамоянд. расму оин ва суннатҳои наврӯзӣ дар вуҷуди хеш падидаҳои барҷастаи инсонгароӣ ва маънавиёти баландро ҷой доданд, ки шинохти ҳақиқати онҳо ба худогоҳии маънавӣ ва худшиносии миллӣ инчунин ташаккули фарҳанги ахлоқии ҷомеа мусоидат мекунад. яке аз анъанаҳои пурарзиши наврӯзӣ ин аст, ки мардум макони зист, ашёи рӯзгор ва сару либоси хешро тозаву озода мегардонанд. ҳамчунин ботину зоҳири худро аз кинаву адоват, хушунату бадбинӣ пок месозанд ва ҳамдигарро бо чеҳраи шоду оғӯши кушода қабул мекунанд. дар ноҳияи Спитамен ҳунармандони асили чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, кордгарӣ, ҳалвопазӣ ва дигарон дида мешаванд, ки онҳоро ба насли наврас меомӯзонанд. яке аз суннатҳои қадимаи миллати тоҷик ин аст, ки кинаву адоватро аз қалб дур мекунанд ва ҳамдигарро бахшида ба рӯзи нав ҳамдигарро муборакбод мегӯянд. мардум аз он шоданд, ки баъди соҳибистиқлолии мамлакат наврӯз эҳё шуд, мақоми хоса пайдо намуд ва аз ҷашни мардумӣ то сатҳи ҷашни давлатӣ ва байналмилалӣ эътироф гардид. наврӯз воқеан рӯҳи солим дошта дар оини мардуми мо сароғози зиндагии нав ва амалӣ шудани ормонҳои наҷиб ба шумор меравад. имрӯз ҳама хурсанд ҳастанд, яъне наврӯз ин ободӣ, озодӣ, рӯзи нав сар мешавад, иштикорӣ сар мешавад, яъне ҳама хонаҳоро обод мекунад, маҳаллаҳоро обод мекунад. таъкид гардид, ки солҳои охир ба истиқболи ин ҷашни фархунда баробари иҷрои суннатҳои он, инчунин вусъат додани корҳои созандаву ободгарона, сохтумони иншооти гуногун аз ҷумла муассисаҳои иҷтимоӣ, мактабу кӯдакистонҳо, марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббӣ, бунёди боғҳо, коргоҳу корхонаҳои истеҳсоливу роҳҳо ва мавриди баҳрабардорӣ қарор додани онҳо ба ҳукми анъана даромадааст. махсусан дар доираи чорабиниҳои омодагӣ ба ҷашни таърихии халқи тоҷик, 35-солагии
истиқлоли давлатӣ бо суръат идома ёфтани корҳои созандагӣ дар тамоми мамлакат аз ҷумла ноҳияи Спитамен гувоҳи ин гуфтаҳо мебошад. аз наврӯзи гузашта то ба ин наврӯз албатта дар ноҳияи Спитамен пешравӣ дар соҳаи маориф, дар соҳаҳои саноат, дар соҳаи кишоварзӣ рӯз ба рӯз ба чашм аён аст дида мешавад. кӯчаҳо зебо гашта истоданд, манзилҳои ҳозир замон сохта ба истифода дода истоданд ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки насли наврастро дар роҳияи меҳанпарастӣ, дар роҳияи дӯстӣ, дар роҳияи хиштаншиносӣ тарбия намоем. омили муттаҳидкунанда ва василаи ҳамдигарфаҳмии халқу миллатҳои гуногун будани Наврӯз яке аз бузургтарин ҳикматҳои он ба ҳисоб меравад, ки дар шароити мураккабу печидаи ҷаҳони имрӯза бисёр муҳим мебошад. густаришу ситоиши хираду дониш ва муҳаббату самимият дар байни одамон, сулҳу субот миёни қавму миллатҳо ва шодиву нишоти ҳамаи афроди ҷомеа моҳият ва фалсафаи зиндагисози Наврӯз аст, ки таи ҳазорсолаҳо ба мардуми мо ва халқҳои дигар хизмат кардааст. қобили зикр аст, ки маҳз ҳамин хусусиятҳои Наврӯз дар замири мардуми мо инъикос ёфта аҳли башар тоҷиконро ҳамчун миллати фарҳангиву тамаддунсоз мешиносанду эҳтиром менамоянд. яке аз бузургтарин ҳикматҳои ин ҷашни мардумӣ дар он зоҳир мегардад, ки омили муттаҳидкунанда ва василаи ҳамдигарфаҳмии халқу миллатҳои гуногун ба ҳисоб рафта ниёзҳои маънавию иҷтимоии мардуми оламро қонеъ мегардонад. наврӯз на танҳо ҷашни оғози сол ва иҳёи табиат, балки такконбахши андешаи таҳаммулгароӣ, ваҳдату сарҷамии инсоният ва дар айни замон омили тақвиятдиҳандаи ифтихори миллии мо мебошад. боз ҳам идомаи барномаи ҷашнии Наврӯзи Тоҷикистон аст, бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз. манзури шумо тамошобинони иззатманд ва месазад ёдовар шуд, ки бо омадани Наврӯз аллакай дар тамоми ҳудуди мамлакат тантанаҳои ҷашнӣ оғоз гардиданд ва сокинони мамлакат ин оини аҷдодиро бо расму анъанаҳои хосаш таҷлил мекунанд ва аз омади баҳор, аз омади Наврӯз истиқбол гирифта дар маҳалҳо, дар марказҳои деҳот, шаҳру ноҳияҳо ҳар гуна барномаҳои фарҳангӣ баргузор менамоянд ва бо роҳандозии чунин барномаҳо Наврӯзро ба ҳамдигар табрик мегӯянд. Наврӯзро ба кулли тоҷикистониён, ба кулли тоҷикони рӯи дунё табрику мубораку фархонда мегӯянд. бале боз ҳам меҳмонон дар студияи мо ташриф овардан. қабл аз ҳама меҳмононро барои шумо бинандагони азиз муаррифӣ менамоем. Тутинисо Ашурмадова, директори осорхонаи мардумшиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Мунира Ғанизода, директори маркази саломатии шаҳри рақами 5, ҳамзамон Дилафрӯз Худойқулова, корманди маркази ҷумҳуриявии ташаккули тарзи ҳаёти солим. хеле ҳам хуш омадед ба барномаи мустақими мо ва воқеан ҳам Юсуф ин лаҳзаҳо мо бояд бо ифтихор аз нақш ва саҳми занон дар ҳифз ва нигоҳдошти анъанаҳои хоси Наврӯз сухан бигӯем. зеро занон ҳастанд, ки бо як меҳр, бо як муҳаббат, бо як самимият анъанаҳои хоси наврӯзиро дар ҳар соле ки Наврӯз ба сарзамини мо хеле ҳам зебо меояд иҷро менамоянд. беҳуда занону модаронро пайвандгари наслҳо унвон надоданд ва чун занон офаранданд, бо омади баҳори офаранда эҷозгар ташвиши онҳо зиёд мешавад, яъне ки ҳамаҷониба ба ҷашни Наврӯз истиқбол мегиранд ва дар эҳёи оинҳои ин ҷашн дар воқеъ занону бонувон саҳми бисёр ҳам арзишманд доранд. оғози суҳбати мо низ мехостем Тутинисо аз ҳамин бошад, нақши занон дар ҳифз ва нигоҳдошти анъанаҳои хоси Наврӯз. дар урфият мегӯянд, ки ҳарчанд дар оила мард роҳбар бошад, сардори оила бошад, вале зан муовини вазири ӯ ба шумор меравад. шумо хуб қайд кардед, яке аз шахсоне ки мероси фарҳангиро, анъанаҳоро нигоҳ медорад ва ба наслҳо мерос мегузорад, ин зан аст, модар аст, зеро ки ҳангоми
ба шавҳар додан ё хонадор кардани фарзандон, ҳангоми фарзандор шудан, ҳамаи он анъанаҳо, ҳамаи он унсурҳое ки вобаста ба ҳамон маъракаҳо ҳастанд, аз ҷониби модар риоя карда мешавад барои ҳифз кардан. ҳамаи инҳоро занҳо нигоҳ медоранд дар хотираашону барои риоя кардани онҳо як мақоми махсусеро мекунанд. хусусан масалан дар ҷашни наврӯз. ҷашни наврӯз чун ҷашнест ки бедоршавии табиат аст. дар мо чунин анъана аст ки ба баробари расидани фасли баҳор, гармиҳо ҳама хонаҳоро тоза мекунанд. он ашёи шикастае ки дар хона аст бароварда мепартоянд, зеро ки ин бо нияти шикастаю вайронаҳоро аз дилу аз хона аз ҳама берун кардан аст. ба таъмири хонаҳо мегузаранд. ҳамаи инҳо зери назорати зан модар баргузор мегардад. ва махсусан занонро бибинед ки бо як муҳаббат суманак омода мекунанд. инқадар базму тараб доранд дар гирди деги суманак ва бо ҳамроҳии дӯстон, наздикон, ҳамсоягон бо ҳам ҷамъ мешаванд ва як муҳаббату самимияти худро нисбат ба ҷашни наврӯз иброз медоранд. бале, суманак чун рамзи наврӯз аст, аз ҷониби модарон пухта мешаванд, модарону духтарон. дар вақти пухтани вай ҳам ҳар як расму анъанаҳое аст ки занҳо риоя мекунанд. чун бештари корҳои вазнинтар бар дӯши занон аст, пухтани суманак ҳам як кори мураккаб аст, ҳарчанд ки дар назар осон метобаду мисол суманакҳои пухтаи тайёр омода намударо мо истеъмол мекунем. бениҳоят кори мушкил ва мураккаб аст. шаб то саҳар рост истодану оташ афрӯхтану нигоҳ кардану дегро кофтан ин кори саҳл ҳам нест, ҳар кас намекунад. барои ҳамин вақте ки барои як деҳа ё ин ки барои як оилаи калон суманак мепухтанд, чанд зан бедор меистод, чанд зан заҳмат мекашид ва дар риояи анъанаҳо гуфтем дар дохили деки суманак ҳатман ё чормағз ё ин ки сангча мегузоранд ва вақте ки суманак омода мегардад мебардоранд, ҳатман ҳамон зане ки дар сари деги суманак ҳаст ҳаракат мекунад ки ҳамон кафлезе ки дар он сангча ҳаст ё ин ки донаи чормағз аст ба ягон духтари шавҳар нокарда расад. ин вақте ки расид як иқбол ҳаст ва чунин рамзе ҳам дорад ки саломатӣ ва кушодани бахти ҳамон ҷавондухтаро ишора мекунад. ин албатта боварҳои нек аст ки дар такя ба сарчашмаҳои таърихӣ аз насл ба насл то имрӯз боқӣ мондааст ва дар вазъи воқеӣ гирем наврӯзро чун рамзаш сабз аст, сабзаи суманак аст, худи қабл аз баргузор шудани ҷашни наврӯз дар омади наврӯз занону модарон сабзаи суманак мехобонанд ки ин мужда медиҳад аз наврӯз. дар баробари оне ки суманак як рамз, як вижагии хоси соли нави миллӣ мебошад, ҳамчунин истеъмоли ин намуди ғизо дар айёми баҳор ба саломатии инсон бисёр ҳам манфиат дорад. табибон тавсия медиҳанд пеш аз ҳама ки он нафароне ки бемориҳои музмин надоранд, пеш аз ҳама аз ин намуди ғизо дар баҳорон ба маврид истеъмол намоянд. аз хусусиятҳои шифобахшии суманак як ғизои баҳорӣ аст ва дигар намуди ғизоҳои баҳорӣ чанде аз андешаҳои худро иброз медоштед. ташаккури зиёд. гуфтанӣ ҳастам ки пайғоми аҷам резад. наврӯз муборак бод. хуршиди ҳамал хезад. наврӯз муборак бод. наврӯзро ба ҳамаи ҳамватанони хеш муборакбод мегӯем ва наврӯз ки ин ҷашни миллӣ аст ва аз фарҳанги ниёгони мо боқӣ мондааст ва чӣ хеле ки муаллимаи азиз дар ин ҷо гап заданд, яъне сухан карданд ки
тамоми манамон шикасту рехтӣ ки дар хона аст бояд ки тоза кунем, берун кунем ва барои организмам бояд одам аз наврӯз истифода барад. Ва чӣ хеле ки шумо гуфтед, соманакам як рамзи наврӯз аст ва соманак дар таркиби худ бисёр аз витаминҳо бой аст ва хусусан аз витамини гурӯҳи Б. ва барои ҳамин нафароне ки бемориҳои музмин надоранд метавонанд ки аз суманак истифода баранд ва суманакам ба мисли доруҳое ки истеъмол мекунанд меъёр дорад ва меъёри аз ҳад зиёд хӯрдани суманакам яъне ки ба организмам зарар мерасонад. Барои ҳамин ғайр аз суманак яъне ки алафи баҳорӣ яъне рамзи наврӯз боз дигар гиёҳҳое ҳастанд ки дар наврӯз яъне ки дар омадомади наврӯз эҳьё мешаванд, зинда мешаванд ва инам бошад агар бобуна ҳаст, пудина ҳаст, чикрӣ ҳаст, торун ҳаст, ров ҳаст ва себарга ҳаст, ҷағҷақ ҳаст ки бисёр дигар ҳамин гиёҳҳои шифобахше ҳаст ки барои организми инсон яъне ки бой кардану манамон иммуни системаи организми одамро боло кардан истифода бурданашон мумкин аст. ва занҳои мо ҳам бо унвони тоҷик яъне бо унвони зебои тоҷикам аз ҳаминҳо ғизо тайёр мекунанд ва яке аз ғизои тайёр кардан манамон самбусаи алафин гарчанде ки мо мегӯем ки парҳез кардан дар кор аз хӯрдани мана баъзе чизҳои хамирӣ камакак кам истифода бурдан дар кор, лекин вақте ки самбусаи алафия мепазанд дар таркибаш тамоми витаминҳо, микроэлементҳо ҳастанд ки яъне ба организм фоида мерасонанд. ва агар ки ҷиҳати истифода бурдан дар зебогӣ манамон бобунае ки агар мо ба забони тоҷикӣ бобуна мегӯем, лекин ба забони русӣ рамашка ҳаст, онро ҳам истифода мебаранд занон барои тозагии пӯсти рӯй ва боз барои дигар бемориҳое ки шамол кашида мо мегӯем, барои онҳо ҳам истифода бурда мешавад ва асос ҳамин бобунаро ҳам метавонанд ки чой бар ин истеъмол кунанд ё ҳамчун оби бобунаро барои пӯст истифода баранд ки аз бемориҳои пӯст эмин медорад. саломат бошед. мо дар такя ба гуфтаҳои мутахассисони соҳаи тандурустӣ бар он боварем ки дар фасли баҳор бо рӯйдани гулу гиёҳҳои шифобахш, давобахш ки дар табиати тоҷикистони хуршедии мо бисёр мерӯянд ва мо дар натиҷаи коркард имрӯз мо мушоҳида мекунем ки бо рушди соҳаи саноат коркарди гиёҳҳои ватанӣ ба роҳ монда шудааст ва дар ин баробар бо алафҳои баҳорӣ ғизо омода намудани модарони тоҷик дар муҳити хона ва истеъмоли онҳо бисёр ҳам ба маврид аст, чун ин гулу гиёҳҳо мавсимӣ ҳастанд ва барои тавонмандии инсон дар мавсими баҳор дар айёми ҷашни наврӯз ки ҳар гуна ғизоҳои миллӣ, хӯрокҳои миллӣ омода менамоянд модарону бонувон, пеш аз ҳама истеъмол кардани ҳамин ғизоҳо фикр мекунем ки хеле муҳим аст ба маврид аст. тамоми манамон витаминҳое ки ҳастанд дар ҳамин гиёҳҳое ки истеъмол мекунем, яъне ки мо бояд дар баҳор аз амонҳо истифода барем ва бояд ки иммуни организм ё ки манамон масъулияти организми ҳар як шахсро ҳамон гиёҳҳо яъне ки боз таваққӯ яъне ки боз мустаҳкам мекунад. арзи сипос. хуб, дар аввал мехостам миннатдории худро ба аҳли гурӯҳи эҷодии телевизион баён намоям ки моро ба ин чорабинӣ даъват кардед. Ташаккури зиёд. ва албатта бобати наврӯз яъне ҷашни наврӯз хеле гуфтаниҳо зиёд ҳастанд. наврӯз ин як ҷашни бузурги миллати тоҷик мебошад ки дар саросари дунё гӯем тоҷикони ҷаҳон наврӯзро бо як меҳру муҳаббати самимӣ ба якдигар ҷашн мегиранд, пешвоз мегиранд
ва албатта аз фурсат истифода бурда тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистонро ба ин ҷашни наврӯз табрик муборакбод мегӯям ва албатта тани сеҳат таманно дорам. Ман ки худ ташвиқгари тарзи ҳаёти солим ҳастам. Бобати ман ҳамин гиёҳое ки сухан кардед, албатта дуруст хайр кардан муаллимаи азиз ки мо бояд зиёдтар аз ҳамин мавсим истифода бурда, аз ҳамин яъне алафҳое ки мерӯянд зиёдтар бояд хӯрок пазем, хӯрок истеъмол кунем, чунки гурӯҳи тамоми витаминҳо дар таркиби ин гиёҳҳо ҳастанд, ин алафҳо ҳастанд ва аз ҳамин мавсим истифода бурда мо бояд заминаи худро, яъне ки таҳкурсии худро, иммунии системаи худро мустаҳкам кунем ки барои соли оянда организми мо омода бошад барои мубориза бурдан бо дигар бемориҳо. Яъне ки ҳангоме ки мо ин витаминҳоро истеъмол мекунем, мехӯрем, организм мо мустаҳкам мешавад ва бемориҳое ки дар мавсим ба мавсим ба монанди зукому грипп моро пайгирӣ мекунанд ба осонӣ мегузаронанд. Ва мо бояд ҳатмӣ дар ин фасли сол, яъне ки фасли сабзиш аст, як фасли шукуфтан аст, мо бояд аз ҳама гиёҳҳои ҳамин ки табиат ба мо медиҳад, мебахшад, мо бояд истеъмол кунем. Ва дар инчунин гуфтанӣ ҳастам ки наврӯз на ин ки ин як ид аст, ин балки як рамзи муҳаббат ба якдигар, рамзи як меҳру муҳаббати самимӣ ба якдигар ва одамонро ба якдигарфаҳмӣ даъват мекунад ва инчунин эҳтиром ба табиат аст. Ин ҳамин рамз аст, чунки боз ҳам бинед дар саросари пойтахт мебинем духтарони зебои мо, гулдухтарони мо ҳангоме ки куртаҳои чаканро ба бар мекунанд, чӣ қадар ба ҳолати рӯҳию равонии инсон фоида мебахшад. Ин низ ҳам ба саломатии инсон фоида дорад. Ва бинед имрӯз ватани азизи мо чӣ қадар сабз гашта гул шукуфон шудааст ки имрӯз экологияи мо тоза шудааст. Ин ҳамаш албатта аз он гувоҳ медиҳад ки дар ватани мо сулҳу субот пойдор аст ва ин ҳамаш талошҳои меҳнату заҳмати пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки имрӯз мо дар як фазои озод ва ин идро бо як тантана, бо як ҷашнҳои хубу зебо пешвоз мегирем. Ва ба ҳамин хотир як маросими дигари ин ид ин варзиш аст ки имрӯз варзишгарон дар ин чорабинӣ, яъне ки дар ин ид ба варзиш машғул мешаванд. Ин аллакай варзиш худаш ҳам як қадами тарзи ҳаёти солим аст, чунки варзиш ба мо чӣ медиҳад? Иммуни системаи моро мустаҳкам мекунад. Ҳангоме ки масъунияти инсон мустаҳкам бошад, мо бемор намешавем. хуни мо дар организм мо дар обу тоб меёбад, хуни мо гардиш меёбад ва мо худро хушҳол ҳис мекунем. Ба ҳамин хотир ман ҳамчун намояндаи тарзи ҳаёти солим тавсия медиҳам, на ин ки ба ҷавонон, ба кулли мардуми тоҷик новобаста аз сину сол ки зиёдтар аз анамин алафҳои мавсимӣ истифода баранд ва зиёдтар ба варзиш машғул шаванд, то ин ки бемор нашаванд. Чӣ гуна ки пешвои муаззами миллат қайд мекунанд, солимии ҷомеа ин бойгарии давлати миллати мо аст. Ҳангоме ки мо солим бошем, албатта давлати мо рушд меёбад, пеш меравад, тараққӣ мекунад ва тансияти ба ҳама таманно мекунам. бисёри сипос барои баёни андешаҳо. Дар ҳақиқат ҳам дигар оин, дигар анъанаи неки наврӯзӣ ин тарғиби намудҳои гуногуни варзиш мебошад. Аз ҷумла таври қаблан ёдовар шудем, варзиши намуди суннатии миллати мо гӯштингирӣ аз ҷумлаи варзишҳои бисёр ҳам маъмули наврӯзӣ мебошад. Дар ин баробар дигар намуди варзиш, чавгонбозӣ, пойгаи аспдавонӣ, дигар варзишҳое ки хусусияти миллӣ доранд ва аз гузашта дар тоҷикистони соҳиби истиқлол, дар ин мазраи умеди мо, сарзамини мо иҷро мешуданд, имрӯз низ онҳо анҷом дода мешаванд ва бо усулҳои хоси худ барқарор гардида истодаанд ки пеш аз ҳама барои муаррифии шоистаи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ, барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ташвиқи он дар байни қишрҳои ҷомеа заминаи устуворе фароҳам меорад. Ба шумо изҳори сипос барои баёни андешаҳо ва тамошобинони иззатманд. тавре мушоҳида мегардад аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат тантанаҳои ҷашни байналмилалии наврӯзӣ дар таҳияи ҳамкорони мо манзур мегардад ва ин лаҳза имкон аст ки
гузориши ҳамкорамон аз ноҳияи рӯдакӣ масрур меликзода гузориш таҳия намудааст аз тантанаҳои ҷашни наврӯз пешниҳод гардад ва пас он боз ҳам барномаи мустақими наврӯзи ватан бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз идома меёбад. марҳамат. мардуми сарбаланду фарҳангдӯсти ноҳияи рӯдакӣ низ чун дигар сокинони кишвари маҳбубамон ҳамеша ба одоб ва русуми наврӯз побанду алоқаманданд. барои пиру барнои ин гӯшаи диёр наврӯз айёми тӯю сур ва нишоту шодмонист. баргузории ҷашну тӯю сур ва бозиҳои суннатии варзишӣ ба ҷашни миллӣ шукӯҳу шаҳоматӣ тоза мебахшад. дар бозиҳои гуногуни варзишӣ ки дар ҷашнгоҳи наврӯзии мо дар ноҳияи рӯдакӣ баргузор карда шуд, хурду бузург бо шодмонии тамом ширкат намуда наврӯзи некпайро шаҳомату ҷилои дигар бахшиданд. наврӯз ҷашни хайрхоҳиву зебоишиносӣ ва инсонпарварӣ аст. ҷашни табиат дар моҳияти рӯзгор аст. фараҳ бардоштан аз суруру нишот, шод будан аз шукуфоӣ ва оромиши гулу гиёҳ, ороставу пероста доштани ботину зоҳири хиш аз сиришти некӯи офарандагони ин ҷашни хуҷастапай шаҳодат медиҳад. наврӯзи дилафрӯз дар тӯли мавҷудияташ аз рӯзи бунёд то кунун аз одобу хираду дониш, ахлоқу маърифату русуми наҷиб баҳравар шуда, анъанаҳои неки ниёгонро то имрӯз бо худ ба армуғон овардааст. густурдани хони наврӯзӣ ва оростани он бо суннати наҷиби ниёгон бо ҳафсину ҳафшин намунаи хайру баракат аст. мардум ончи доранд рӯи дастархони хеш мегузоранд ва дуо мекунанд ки тамоми сол файзу баракат, суруру нишод ва шодумонӣ бо онҳо ҳамроҳ бошад. ҷашни сумманакпазон суннате аз иттиҳоду ҳамдилӣ дар табиат ва дар ҳамкориву ҳамроҳӣ бо якдигар сурат мегирад. ҷараёни сумманакпазӣ якшабона рӯз давом мекунад ва занҳову духтарон ҳам сурудхонӣ, рақсу бозиҳо ва ҳазлу шӯхиҳо мекунанд. зеро боваре ҳаст ки соли навро агар бо хандаю хурсандиву шодмонӣ пешвоз гирӣ, ҳамон сол пурра бо хуррамию шодмонӣ зиндагӣ хоҳӣ кард. ноҳияи рӯдакӣ чун мавзеи зебову диловез ва мардуми хубрӯву ҳунармандаш дар мамлакат ва бурун аз он басо шӯҳратёр аст. ҷашни байналмилалии наврӯз чун дерпойтарин ҷашни миллӣ ва суннати наҷиби ниёгон дар тору пуду сиришти мардуми ноҳияи рӯдакӣ давоми қарнҳои зиёд то имрӯз устувору пой барҷост. ҷашни зебои миллӣ наврӯзи фархундапайро мардуми ин гӯшаи диёр самимона ва ба таври хоса таҷлил мекунанд ки ҳамин даму лаҳзаҳо мо шоҳиди он ҳастем. имсол низ тантанаву шаҳомати наврӯзи оламафрӯз тамоми маҳаллаву рӯстоҳои ноҳияи рӯдакиро ба ҳам овард. наврӯз дар тору пуди мардуми сарфарози тоҷик мустаҳкаму устувор аст ва аслан бо ҳамин далел ниёгони мо ҷашни миллиро дар ҳолати фархундагиву рӯзи нек қарор доданд. наврӯз сапедадами ҳастист.
آن یکی از عنصرهای اصلی معین کننده شباهت و مانندی و مشترکات فرهنگ خلق و قومیت‌های جهان چون نوشته داستان یا روایت در باب آفرینش گیتی و انسان است. فرهنگ هیچ یک خلق و مردم از این داستان و روایت آری نیست، چرا که یکی از پرقوت‌ترین و دیرپای‌ترین نیازهای سرشتی بشریت همانی است که راز و اسرار آفرینش و حکمت هستی خود را دریابد تا با تکیه بر این دریافت و معرفت راه خود را در مسیر هستی بشناسد و هدف خود را تعیین سازد. امروز در فضای صاف و بی‌غبار و صلح پروری سرزمینی کهن بنیاد و محیط سازنده و بنیادکاری وطن، نکهت قدیمی ترین و زیبایی ترین جشن اجدادی نوروز خجسته طنین انداز است. با شرافت نوروز قلب پیر و جوان پر از فرح و سرور است. نوروز بر رکن مهم خویشتن شناسی، وسیله مهم پیوند نسل‌ها، رابطه گذشته و امروز، احیای عنعنه‌های زیبایی پرستی، انسان دوستی و رسیدن به قدر حیات خوش و خرم تبدیل یافت. با ورودش ایام گرمی و روشنایی، تراوت و تازگی فرا می رسد. آمدنش، جلوه‌اش زیباست، نفسش معطر و روح بخش است. نوروز فرخنده پی به گوش ما آهسته و نرم و موزون ترانه وحدت و دوستی، محبت و مهر، یکدلی و تراوت و پاکی را می خواند. آگاه باش، سالی دیگری بگذشت. همه افسردگی ها را به سالی کهن بگذار و حیات شیرین و زیبا با شادی و سرور، با بیداری و آگاهی آغاز بکن. خب واقعا هم یوسف نوروز است که با آمدنش به قلب ما شادی می‌آورد و همزمان سرود و نوا رو به یادگار می‌آورد. واقعا هم نوروز خودش تنتنه است و در تینت نوروز خوشی است، سعادت است و در همین قسمت برنامه تماشابینان عزتمند سرود در اجرای هنرمند محبوب عالم جمعخان منظور می شود و پسان باز هم صحبت ما با مهمانان برنامه نوروز تاجیکستان ادامه می یابد. مرحمت. شبی مهتابیا در باغی گلها باشیم، هر دو یک جا باشیم، فارغ از وسوسه و غصه دنیا باشیم، هر دو تنها باشیم، فارغ از وسوسه و غصه دنیا باشیم، هر دو تنها باشیم. شد از دستی تو این دم همه را خونی جیگر، تو نمیدانی مگر دلی ما را بری باز بسر نازگر، زینوا باری دیگر دلی ما را بری باز بسر نازگر، زینوا باری دیگر. شبی مهتابیا در باغی گلها باشیم، هر دو یک جا باشیم، فارغ از وسوسه و غصه دنیا باشیم، هر دو تنها باشیم، فارغ از وسوسه و غصه دنیا باشیم، هر دو تنها باشیم. عشق تا چکن در دامنت دل داری، در گوشی دلم چهچهی بلبل داری، داری همه بزی همه دل داری، ما را به دل دیدت مزیل داری، داری همه
دتما دلداریه آیا کرتا چکن کرتا چکن کرتا چکن بیا جانی بی من جانی بی من جانی بی من آیا کرتا چکن کرتا چکن کرتا چکن بیا جانی بی